салому алейкум бародаро, хушомтон ба канали ман. Марҳамат, якти лайк занем, подписатсия фаромӯш накунем. Бародарами як боғи калон барои фурӯш бародаро. Ҳамин 2 гектару 30 сотиқ, 2 гектару 30 сотиқ ин боғи зардолу. ана зиёда аз 550 бех где-то зоидтарми дарахтои алимихе дарахтошай 550 бех 550 бех дарахти зардолушай. ана 70 бех сафедори чӯбборишай, 70 бех сафедори чӯбборишай. мана бародаро 70 бех дарахти сафедори чӯбборишай. ана як дар, ду дар, се дар хонашай, якта ошхонашай бародаро, танӯрашай, оби латок, оби нароб мухӯрдиги обашай, гелосшай, себашай, хурмошай бародаро, ана ангурашай. ана бародаро ин дарахто ҳисоби соҳибашон набуданд. қариб як 60%аш дарахт хушкшудагӣ, қариб 60%аш дарахтош хушкшудагӣ. ин дарахтҳо мана ин дарахтош инҳош мани бентон инҳош хай тарош бисёр, хай 60% ин поинаш хушкшудагӣ дарахт. ҳисоби ҳамин соҳибашон нест, я нигоҳ карда натонста ҳисоби ин фурӯхтем. ин донитон агар ин видео як бор буромдагӣ буд ютуба, ку пафторни асбабҳои гуногун бо ин пафторни буромдост ютуба. ана масъалаи документаш бародарҷоно собствени, документаш ин собствени инҷа фирмачи вайкара мешавад. ин пеши хона бародаро, мана пеши хона ин замина нигоҳкардагӣ дидостон, мана ин пеши хона пуррами боғ. ана ку мана пишти боғандам, пишти мехонандам боғай. мана як гелосои калонашай, себашай, мана инҷа ҳавзи обашай, оби вай. то пишти хонандам бародаро якти дига замини калонай. агар як 100 бех мист, ҳамоқа дарахта як камтар ми 100 бех бой дарахташай. мана ана бародаро як чизе гуфтамонам. инҷа якта вайшай ки инҷа граниси ҳамсои давлат Қирғизистон. ана ману хонучи намдостиго анам ҷоям вай зегом граниси Қирғизистон. инҷа мана пурра заминои тоҷико, ин бурафташ ки заминои тоҷико, ин бурафташ ки замини тоҷико. ин инҷа замини улаванама хонаҳо намдост кардам. ин хонаи қирғизо, ин граниса бародаро. мана ин хона, пишти хона, мана ин танӯрашай, ин гелосошай, 10 бех 15 бех гелосошай. масъалаи обаша бародаро, оби скваҷай. ана як дуришки 100 метр ҷонда скваҷ задигану трансформатор кофта намдод 100 метр ҷон скваҷай. албатта пулаки омони соутиша комда гардам кута, соутиши пулаки обуча митиян. со пои замин бам бояд дига скваҷ зада буромдаги поини ҳамин замин ба вайбам оли турба кишида бурора мешад. хоҳидига худатон скваҷ мезанед бародаро. нархаш 150 000 сомон бо камуту савдо мешад. албатта ана 150 000 сомон документаш собствени. я зиёда 550 бех дарахти калонкалонша 60%аш хушк дарахтош бародаро. я боди гум ана масъалаи обаш ҳамин 100 метранда скваҷашай.
با پایینی زنبا سکوازده برامدگی با همش پولکی البته پولکی گازنکه یا خودتون سکواز زنتونا میشد. این برادرها برای دستگیریتون یا جهان تشکر تمامی چیزش گفتم من ندار یکتی لایک زنتون پادپیساسی فراموش نکن تو